аввало салом ба кулли мардуми Тоҷикистон ва форсзабон. Ман аз вилояти худмухтори Кӯҳистони Бадахшон. Худтон бубинед, дар тӯли 28-29 сол чӣ қадар тоҷика сиёҳ карданд ва чӣ қадар тоҷика зиндон карданд ва чӣ қадар ватандора заҳролуд карданд ва чӣ қадар ватандорора дар зиндонҳо куштанд. Ман мутмаинам, бародарои муборис ва мухолифин, ки шумоён то ҳозир ҳам ба ин режими сангин бо забони одамӣ гап мезанедон. Бародарои муборис ва мухолифин, шурӯъ кунед. Фақат майдон зиндагии моро иваз мекунад ба самти демократӣ. Халқ бедор шавед ва ба майдон бароед. Фақат инқилоб зиндагии моро хуб ва аз ғуломӣ озод мекунад. Зинда бод инқилоб, зинда бод озодӣ. Озодӣ ба бобои донаёр, озодӣ ба бобои дона. Зинда бод инқилоб, зинда бод озодӣ.